Съёмка накунӣ. Ҳамаша. Съёмка накард. Э, бача. Дуздӣ кардӣ, па. Изо накашӣ. Изо накашдӣ. Ака, съёмка да изо мекашӣ. Тра одамо одам гуфта тра ҷо кардам. Сагара, ҳеч ка мондам, фарзанди падари худ охира нигоҳ намекардам. Сума, сума бубро. Сума бро. Сума, теска, теска сума бро. Ражат ка. Ту медони характери мана, сума ражат мекунӣ, братчика. Тамом, сума бубро, тамом. Сума бро. Теска, теска, вақт нест. 28, 29, 30. Мондаги сума бро. Мондаги сум. Теска. Фарид, ман ҳибат мекунам. Не, бе. Хонаи мардуми. Не. Бе, даша. Биё, биё. Биё, сума те мерем, эй, бас. Медони характери ман, ражат мекунам. Сума, сума чике? 30 0. Чанд ҳазор гирифтаи хона? Ҳол бестох, ма қайта гап занам. Мо тура чанд қашид кофтестем. Та ҳами қа мардума фиреб кардӣ, ай худо натарсидӣ. Тира овардан, ҷо кардан. Фарзанди падар ворӣ, нону додан, суму додан, ҷо додан. Палам мехӯрдем. Ҳама ҳамина ина та ай изо накашӣ, чӣ ба ки изо мекашӣ? Бардор сара охи. Шапалоқ мехӯрӣ. Сара бардор. Шапалоқ ҳамо мехӯрӣ. Накӣ. Ина ҳозир чӣ мегӯӣ ина тра ту охи ҳозир мери Тоҷикистон, бо оҷа бо мазза таба мегирезуна. Бародаро, мо дар пас задани ягон бародари худмо нестем, не ки охи моро бародари худмо чӣ хел фиреб мекунанд. Обидно да. Ай кӯча меёрӣ, мехӯронӣ, дар худат намехӯрӣ, гуфтем ху, дар даҳани ҳамё метӣ, мебаришон, мешинонӣ, ки як ҷои кор биёянд, я камтарак сум кор кунанд, бираванд Тоҷикистон пеш падар модаршон. Инами ҳола ирави урави охи, инами ҳола, инами ту бира аи хона бидиздӣ, бира аю хона бидиздӣ, инами чӣ дар корам ин чизо, ба худо. Мо валло било мегӯм, мо дар бадии ягон бародари хоҳари худмо нестем. Мо мегӯем, моро ҳам хеку ҳамчун як тоҷики тоҷдора ку ҳам хеле бишносам, моро ягон хеле дыз пыз, ягон хеле беақл фикр накунада. Барои ҳамун бисёр вақто мегӯям, ку худира биза, ки бегона битарсам. Инам хелоша чӣ хел бад ина дар кор нест, ба худам. Бародаро, мо дар пас задани ягон бародари худмо нестем, не ки охи моро бародари худмо чӣ хел фиреб мекунанд. Обидно да. Ай кӯча меёрӣ, мехӯронӣ, дар худат намехӯрӣ, гуфтем ху, дар даҳани ҳамё метӣ, мебаришон, мешинонӣ, ки як ҷои кор биёянд, я камтарак сум кор кунанд, бираванд Тоҷикистон пеш падар модаршон. Инами ҳола ирави урави охи, инами ҳола, инами ту бира аи хона бидиздӣ, бира аю хона бидиздӣ, инами чӣ дар корам ин чизо, ба худо. Мо валло било мегӯм, мо дар бадии ягон бародари хоҳари худмо нестем. Мо мегӯем, моро ҳам хеку ҳамчун як тоҷики тоҷдора ку ҳам хеле бишносам, моро ягон хеле дыз пыз, ягон хеле беақл фикр накунада. Барои ҳамун бисёр вақто мегӯям, ку худира биза, ки бегона битарсам. Инам хелоша чӣ хел бад ина дар кор нест, ба худам.